Но это совсем не значит, что его травить нужно. Кому он нужен-то? Понимаете? Если бы хотели, наверное, довели бы до конца. A few moments later. Оппозиционный российский политик Алексей Навальный скончался в тюрьме. Регистрация тамом шидай. Блогеро мошенник шидан. Рамзия граница реклама мекна. лекин рекламчикош мошенник мебарян. Чӣ бояд кард? Осон ай бардоро. Рақамое ки дар болои экран мебинен, занг бизанен, рафта ба граница биёен. Метонен ки рафти поездкара съёмка кунен, отзив кунен, дама партоен. Дар видеои оянда миннатдориву ташаккурои гуфтагитона агар ки зид набошен нишон метиҳем дар мардум. хеле мумкин бо ягон ташмо майдуру блогершен. марҳамат бардоро, рақамҳо дар болои экран. ҳама ассалому алайкум бардоро, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам ма Муҳаммад Шарипов. Барномаи имрӯзаи мо барномаи мусор барнома нест, ба монанди видеоҳои лангуливу рамзия ки бинандаи бисёр ҷамъ кунад, лекин полезнае. Шумо медонед ки яке аз хоббиҳои ман и наблюдат кардани бозиҳои политикаи ҷаҳоние ки чӣ гуна бозӣ мекунанд, чӣ гуна корҳоро анҷом медиҳанд. Ба хотире ки бисёри халқи мо дар муҳоҷирати Россия ҳастанд, ман фикр мекунам ки ин гуна бозиҳоро шумо бояд бидонем, чунки как не как шумо дар дуруни чунин мардумед. Ва ҳамчунин ҳар як муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия қарор дорад, дигар маълумотҳое ҳастанд ки барои ӯ лозимае. Яъне ки харидорӣ кардани билет аз ҷойҳои боваринок, албатта гузаштани граница, тафтиш кардани ҳуҷҷат ва регистратсия. тамоми услугҳоро шумо метавонед ки бо дастгирии ширкати парвоз авиа анҷом бидиҳед. Ва як чиз дигаша хеле ҳам муҳиме қайд кардан ки билетҳое ки шумо аз иҷа харидорӣ карда метавонед бисанҷем бо дигар авиакасоҳо муқоиса кунед, дар иҷа арзонай иштама шуморо гарантия метавам. рақамҳо дар болои экран. яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи оне ки худи Навальный кӣ буд? Худаш мурд ё ин ки ба ин кор ёрдамаш доданд? Агар намедонам мурдан да ёрдам дода бишава. Агар ки кушта бошанд, ки кушт, чаро кушт ва барои чӣ ин қадар муддат неву ҳамин замон кушт. Ва политикаи ҷаҳонӣ дар ин бора чӣ мегӯяд? ва бисёр баҳсҳо ҳастанд ки и ба запад выгоднае. бале бардори хандоварӣ метавонад ки ҳамин гапҳое ҳастанд ки ира аз хориҷа куштагиянд ва аз хориҷа чӣ дар дуруи турмаи Россия. яъне ки дар бораи ҳамаи гап мезанем, барнома хеле ҳам ҷолиб мешавад. то охира бо мо монед. Алексей Навальный як одами хеле ҳам бақувват дар кори худаш барои мардуми Россия буд. ҳуқуқшинос, политик ва блогер. агар ки кӯтоҳ карда гап занем, Алексей Навальный фаъолияти худша оғоз мекунад ҳамчун ҳуқуқшинос, политик ва блогнависи рус ва мақсади фаъолияти ӯ дар фош кардани фасодиву ғорату дуздиву коррупсияи тамоми чиновнико, аз чиновники оддӣ сар карда то ҳатто худи Путина мерафт. Показывает, опять же, степень лицемерия. Это такая большая и довольно страстная телега Путина про 90-е годы. роҳбари мухолифин. бале, Алексей Навальный мубаддал мегардад ба яке аз роҳбарони аслии оппозитсияи Россия ки стили хоси худша дошт дар барномарезиш ва расследованиҳои калоне мегзарон ки албатта ба ғайр аз оне ки действующий власта дар уҷа масқара карда фош мекард, муҳимаш он буд ки по факту буд ҳама гапу ҳама корош. аз коррупсия оддӣ сар карда то болошона мерафт, то яъне ки двореци Медведеву Путина. Ничего из того, что там указано в качестве моей собственности, ни мне, ни моим близким родственникам не принадлежит и никогда не принадлежало. яъне ки Алексей Навальный мухолифи ошкори раисҷумҳури Россия Владимир Путин ба ҳисоб мерафт ки корҳову расследованиҳое ки ӯ мекард на танҳо дар дохили Россия, балки ба тамоми ҷаҳон ҳамаро ба ҳайрат овардагӣ буд ки барномаҳоша англиязични сайтҳо абсуждат мекарданд. ва албатта ки аллакай шумо дарк кардастед ки ҳамаи боиси нигаронии он мешавад ки бояд чунин одам набоша дар Россия. но як чиз дар инҷа ҳамаро ҳайрон мекунад ки чӣ қадар муддат ва ба чӣ хотир Алексей Навальный тавонист ки зинда монад. бале, чунин ҳолат бисёр дида мешавад ки одаме ки ғайрату ҷасурӣ нишон метиҳад ва муддати дароз бо ӯ ҳеҷ кор рух наметиҳад, фикр мекунанд ки дар инҷа что-то нечистое. албатта ки дар ин бора ҳам гап мезанем. аллакай кӯтоҳ дар бораи заҳролудшавӣ ва марги ӯ гап мезанем. баъдан барномаро пурратар оддӣ карда ба шумо пешкаш мекунем. ва бардор, агар то ин замони барномаро тамошо карда бошед, метавонед ки лимончоятонро обновид кунед, лимонша бо хушутар биҷавен ё ки ягон лимони нави дигарро бирезену. шумо медонед ки мо ширкати шифоҳиҷома хати ҳамкорӣ дорем ки хеле ҳам услугоҳои хуб доранд, лекин ба наздикӣ аксия сар додагӣ буданд ки шумо дар видеои пешина аксияро диден.
ва аксия як муддати кӯтоҳи дигар давом мекунад барое ки основной часташ бучидагиай ва шумо тамошо кунед ки дар ин аксия чӣ условияҳо доранд. дар аксияи мо 10 чиз дохил мешавад. нархи аксия бошад 2900 рубл. Қуръони карим бо забони арабӣ ва як ҷойнамози ғавси адёлӣ, ҷойнамози кармани аст ки кожа натуральниай, оби замзами тоза айхиди арабистон, мисвок бо футляраш, пастае ки лечебниай, як духи тозаи оригинале ки аз Дубай, тасбиҳи санги ва ҳамчунин як электронни тасбиҳ ки бо футлярашай. даҳан як собуне ки аз сиҳдона тайёр шудааст. дар ҳоли ба сари тӯҳфаҳоро гирифта рафтан шуморо метавонанд ки аз уҷа ҳиҷома карда, фитабочка карда, бо масҳаж карда рӯй кунанд ба хонатон ва албатта ки ино бепул. чиқдар ки дар видеои пешина гуфта будам, хеле ҳолата дар 500 соли умрум якум бора ки шунавидистам, вале надидам. агар дар Россия мебудам мерафтам. ой блин, баъди видео ба фикрам ки ма дигар Россия намерам. соли 2020 оппозитсионери Россия Алексей Навальный дар Олмон аз тарафи мақомоти рус заҳролуд карда мешавад бо моддаи хатарноки мамнӯи новичок. дар тамоми ҷаҳон и маҳкама ва хиди Россия албатта ки ира дора запретид кардагиан истифода бурдани ура. Ва албатта ки дар натиҷаи заҳролуд кардан қариб буд ки ӯ ҷон мебохт, лекин хушбахтона наҷот метиянша, соз мешава ва баъди лечениш ба Русия бармегарда. дар ҳоли баргаштан ба Русия дарҳол ӯра дастгир карда, албатта ки понятное ки чӣ гап мешава, пушти паранҷара мешунонанша. 16 феврали соли 2024 дар колонияи ислоҳии Федератсияи Русия дар синни 47 солагӣ Алексей Навальный аз дунё мегзарад. Оппозиционный российский политик Алексей Навальный скончался в тюрьме. албатта ки марги ӯ як резонансҳои хеле ҳам калонӣ на танҳо российскӣ, балки ҷаҳониро ба вуҷуд овард. На танҳо дар хиди Россия, дар тамоми ҷаҳон аз ин кор мотам гирифтанд, лекин дар Россия ҳатто ҳамин мотамгириш ҳам намонданд ки озод одамои корро анҷом буданд. хеле ки дар митинго одаморо ба думинка шапак сир мекарданд, ҳатто дар ягон ҷое ки бурда ба хотири памяти Алексей Навальный ягон чӣ мегузоштанд, ҳамворам иҷозат намедоданд. ва аз ҳамада муҳимаш ки супоридани ҷасади ӯ ба наздикош ба хубӣ намесупоранд. ҷасада одам мурд, чӣ ба ҷасада намесупорен? Владимир Путин, отдай тело Алексея Навального его матери. Мы требуем, отдайте тело мертвого сына его матери. У любого издевательства есть предел. Не доводите свое бесстыдство до полного беспредела. Отдайте тело Алексея Навального матери. Этого не заслуживает никто, я повторяюсь. Так быть не должно. Каких бы политических взглядов вы не придерживались, политика здесь уже абсолютно ни при чем. Это просто античеловеческая деятельность. Верните тело Алексея Навального его родным. Нет более священного права, чем право матери получить тело своего убитого сына. албатта ба мисли новичок ворӣ бояд ки следи он чиз аз бадан нобуд шавад агар ки кишта бошанд. ҳамин хел мумкин. яъне ки дӯсто то иҷаи видеора шумо тамоми официални кора шинос шиден, яъне ки шинохтен ки Алексей Навальный кияй, чӣ кора буд, чӣ кор шидак, уже медонен шумо, касе ки намедонист. акнун ин тарафи барнома обсуждени ин ҳолат меравад. албатта ки барои обсуждениро тамошо кардан бо ҳамроҳии мо шумо ҳам метавонед ки дар комментария фикрҳоятонро бинависен ва ҳатман лайка фаромӯш накунед. ман медонам ки бисёр одамо тамошо мекунанд, видеоро хеле роҳат мекунанд, баъд лайк аётшон мебурояд. ин реале ҳам хеле бар дорад. ман роҳӣ мекунанд ки братан ман подписатсия кардагим, видео тамошо кардам, респект, скрин роҳӣ мекунад ки тамошо кардиса, лайк намонда, баъд мепурсам, мега болин аёдам буромада. барои ҳам бародаро фаромӯш накунед, ин хеле ҳам кӯмак мекунад ки видеои мо ба ягон каси дигара бираса. факти якуме ки гап мезанем Алексей Навальныйро куштан ё ин ки мурд. биёен ин тарафша мегирем. куштан барои чӣ? барои он хотире ки албатта ки гапҳои мо факту далел надора, лекин мо метавонем ки логически рассуждат кунем. ҳамин хел бале. барои чӣ хотир ман фикр мекунам ки куштан? барои он хотире ки оппозитсияе буд ки ягон кас, ман метавонам ки оппозитсияе бугум
ҷаҳонӣ аз ҷиҳати фаъолияти худаш ки хеле дар кори худаш фаъол буд дар ҷаҳон ҳам агар ҳамчун якум оппозитсионер ҳисоб кунӣ мешава ки албатта ки ҳоло нест ва сабабо дар барои куштани ӯ хеле ҳам бисёр буд ки якум кори шаҳодат мета аз заҳролуд карданаш. худи Путин баромад гуфт ки агар ки мо мехостем бикушем давно мекуштем. хоб агар ки ту намехости бикушӣ пас заҳролуд кардан барои чӣ буд? Просто заҳролуд кардан мақсади куштан буд, лекин неудач нишид. ва албатта ки Путин дар ин бора баромад гуфт ки ира запит кардагай. Бале хаяки раҳм агар каҷала боша мегӯянд ки запит нагӯрай. Лекин дар барномаи худи Алексей Навалний тамоми расследование ҳастае ки чӣ хел тасдиқ мешава ки худи Россия ин кора кард. Агар ки тамошо кардагӣ набошен, ман мумкине ки ягон вақт дубляж кунам амир, агар шумода интересни боша. Расследование хеле ҳам расследованияи ҷолибае ки чӣ гуна Алексей Навалний ёра немхели мирх кард ва дуюмаш чира шаҳодат мета. Хай хоб, агар ки дар вақти заҳролуд кардан натонистанд, пас чӣ ба далнеш накуштан? Барои он хотире ки бардоро резонанси калон мебурора ки одама мақсад заҳролуд карден, хай ели соз шид, бо гирифтен, бо куштенша. Албатта ки ғавғои ҷаҳонӣ хеле ҳам баланд барпо мекунад. Но ҳадаф аз куштан дар чие? Барои ки одам хаб кунад. Но ба ғайр аз куштан як бор кардем нашуд. Чӣ кор карда метонем ки одама заставид кунем ки хаб кунад? Бале, маҳбас. ва ҳамин кор мешава вақте ки Алексей Навалний бармегарда баъди муолиҷа, ӯро дар ҳол ҳабс мекунанд ва дар маҳбас ҳаёти ӯ хеле ҳам душвору сагона гузаштагие ки агар одами камтарак суст боша ба хотири ҳамун условия мемрам одам. Условияе ки барои ӯ муҳайё кардагиянд. Ва дуюм чизе ки шаҳодат мета ки ӯро куштан оне ҳастае ки блогерҳо хабарнигорое ки тарафи ҳукумати Россия ҳастанд меброянд мегӯянд ки ира запит кардагие. Яъне ки нигоҳ кунед, запда чӣ дар корае ки Алексей Навалнийра бикуша. Агар ки ҳатто мо бигӯем ки хай барои ягон шурӯш, ягон ғавғо кардану барои Путина бадном кардан боша, я бор шумо тасаввур кунед ки одами аз запад, одами бегонаи хориҷӣ чӣ хел дар дуруни турмаи Россия роҳ меёба ӯ мерава ӯ кори худша мекунад. Бале, ин хандовар ба назар мерасад, лекин ҳамин хел версия баровардан. Ва ҳоло шумо дар хандоварӣ мешава версияи официалниш ки гуфтанд ки просто прогулкада ким кадом рагиш кафидае, карочи ким кадом тромбаш мурдай. Ва бояд ки вскрития карда бошава ки ира бифаҳмед. Ҳамин хел аст? Но ба зудӣ, ба хубӣ ҷасада наметан то ки независими экспертҳо вскритие бигзаронанд. Ишам бо доказат онера мекунад ки ӯра куштанд. Акнун дар натиҷаи қадар таҳқиқоти логически мо ба хулосае биёем ки ӯра куштанд. Ва саволи дигар ба миён меяд ки ки кушт? Чӣ хеле ки худи Кремл мега, худи тарафдорои Кремл мега ки ӯра аз тарафи Запад куштанд. Мо бояд фикр кунем ки дар Запад чӣ гуна плюс дора куштани ӯ, чӣ гуна минус дора ва дар худи Кремл куштани ӯ чӣ гуна плюс дора ва чӣ гуна минус. Сар мекунем аз плюсош. Яъне ки соли 2024 чӣ гунаи солай интихобот, ҷанг тамоми ҷаҳон абсуждат кардастай, дар тамоми ҷаҳон запрет дора беғарзаи як чанд давлати дигар Владимир Путин. Ва агар ки дар ҳамин вақт Алексей Навалний дар озодӣ боша, шумо медонед ки ҳолат чӣ гуна бо қинтару душвортару мушкилтар мешавад. Метонем бигем ки хай свобода не метонест ки дар турма бошаву набароя. Хай чӣ? Но фаромӯш накунем ки ҳама вақт ҷаҳон талаб кардаста буд аз озод кардани ӯ. яъне ки политически маҳбусай. Ӯ қадар соле ки ӯра додагӣ буданд, панияд набуд ки барои чие? Барои ӯра хаб дурондан, на ин ки барои ягон гуноҳаш. Ва дар гузашта ҳамин хел ҳолат буда ки ӯра барои, яъне ки ФБК дора ёдам, ФБК организоват кардагиай борьба с коррупсией, фонд борьбы с коррупсией. Одамеро ки бо коррупсия бароса мекард, худша бо дуздӣ гунаҳгор кардан ва 5 сол додан, ки албатта ӯ 5 сол баъдан гардонда услов накардан, лекин бародаршаш нондан ва худша ҳам хел нишон додан ки бигем худша гунаҳгор кардан ки ин аз пушти ту барафта бародараш тестай. Албатта ки чунин почерк барои гунаҳгор кардан ба дуздиву бародарша бурда шунондан хеле ҳам дар чунин ҳолатҳо знакоми метова. Лекин мо агар бигем ки ӯра бурда метонистан ки накшам просто маҳкам кунан, хаб мешава. Лекин миравои смира хаб дуронда намешид ки дар ин қадар ғавғо, ин қадар корҳое ки рафтестай, фонди ӯ вуҷуд дошт. Одамои тарафдори ӯ, канали ӯ, байни англиязични хадамоту структураҳо баромада гуфтагӣ буданд ки ҳама вақт талаб доштанд ки ӯра бояд сар бутанд. яъне ки гапора бояд яъни макни хаб шава, ин кор осонтар мешава ки набоша ӯ. Плюс дора барои Кремл ӯра нобуд кардан. Албатта ки плюс ҳаст. Нест одам, нест проблема. Акнун мегзарем ба тарафи
Запад агар ки чихеле ки тарафдори Кремл мега, барои Запад чӣ плюс минус дора ура киштанда. Якум плюс оне ки Путина бадном кунана, охи одаме ки уже бадномай, чӣ дар кор дополнительно бадном кардан. Бо дигар чӣ плюс дора? Ягон плюс дига. И оппозиция, главни оппозиция буд ки ҳоло дар Россия ба мисли и одам оппозиция нестай. Ва давлатҳои хориҷие ки агар против Кремл бошанд, по сути Навальный даъво айрӯи фаъолияти худаш наоборот дар кор буд. Яъне ки мурдани Навальный барои Запад плюс не минус мешавад. Якта плюс агар мо бигӯем ки чихеле ки хачон меган барои бадном кардан ки Путина бадном кунанд ва дар ҳама корра гуногор кунанд. Ба Украина ҳуҷум кард. И қадар коррою даҳшату пиздецое ки дар дунёи Россия шидеста, дигар бадном кардан, дигар куҷо бадном кардан? И так одам бадном аюро бадном кардан дигар смисл надорад. Ва бо як шармандагӣ дигар баромад ки интервюи Путин бо Такер Карлсон, ма ира бардоро дар ин бора ма гап мезанам, хеле барномаи калон мешава. Ба наздикиш дад кунен. яъне ки пеш аз ин видео аллакай ма як чанд қисмиша сёмка кардагим. Ҳоло агар дар сари шумо савол ба миён омадагӣ боша ки чӣ дар Корея ва чӣ дахолат дора и история ки ту гуфтести ба саволи такердодагӣ, шумо правильно мегӯед. Лекин дахолаташ ҳамине ки и психологический приём ира меган, лекин ин хеле ҳам калон мешавад. Барои ҳам хотир ҳоло ҳам набаромадаем, ма давом метем сёмкама ва барнома хеле ҳам барномаи калон ва полезни мешавад барои шумо. ҳатман интизор шавем. Ма фикр мекунам ки хуб қабул мекунем чунин контента аз онида ки рамзия мебуроя як сурата месӯзонаву 4 рекламаша мезана. Шумо ранги робот ворид тамошо мекунем вақтон гузашта. Як чизеро тамошо кунем ки ягон фоидаи да шумо дошта боша. Ма фикр мекунам хубтарай. лайк мондана фаромӯш накунен. Дар якум комментар ссилкаи телеграм канал астаи будуроин дар оҷа чақчақ метонем карда. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Palanga, meio de nahanga.